No shot, no gimmick, no gimme look. No plan, go get it, no giving up. No gas, get a mask like give it up. Gotta get it, gotta kill it like fill it up. No drop, no wait, no hold on. дуруд ба шумо дӯстони гиромӣ. Нашри барномаи футболи Осиё ба рӯзи 8 март рост омад ва мо мақсад гузоштем ки ҳамаи шумо бонувони азиз модаронро ба ин ҷашн табрику муборакбод гӯем ва роҳи варзишгоҳи марказии шаҳри Душанберо пеш гирифтем. Ба маъное ҳоло ҷустуҷӯ кардам ки шеъре пайдо кардам ки чунин аст: ба гӯш омад садои 8 март, ҷаҳон дорад навои 8 март, сароғози ҳама ҷашни баҳорист, ҳавои пурҷилои 8 март. ва дар ҳақиқат ҳамин тавр ҳам ҳаст. ҳама зеборухон чун гулшукуфта ба тан карда қабои 8 март, яке гул дигаре лутфи хуш орад ба табрик аз барои 8 март. мо ҳам тавре гуфтам шуморо табрику муборакбод мегӯем ва имрӯз бо ин бонувони зебо ки имрӯз дар майдон ҳастанд суҳбат мекунем ва 8 мартро ба шумо хоҳем расонид. Mara, ay yok da Şumura mısın? Şumura ay bu. Тайёрия мо аз рӯзи 28 феврал тайёрии машқи тамринро бо бонувон сар кардем. Тайёрӣ ба иштирок кардан дар мусобиқаи кафо бонувони то 18 сола. дар ин тайёрия мо даъват кардем аз ҳама шаҳру ноҳияҳо беҳтарин бозингаронро. то 28 нафар мо даъват кардем. то имрӯз мо машқи тамринрои худро гузарондем. рӯзи чорум мо бо дастаи ҷавонони то 14-15 солаи писарон бозии рафиқона гузарондем. аз он ҷо мо беҳтаринҳоро баъд аз бозӣ беҳтаринҳояшро барои оянда дар мусобиқа иштирок кардан ҷудо карда аз имрӯз бо мо машқи тамринҳои худро то рӯзи 10 насиб мегузаронем. рӯзи 11 тайёрӣ ба бозии аввал бо дастаи бонувони Қирғизистон бозии аввал мо мақсад ҳар як мураббӣ ҳар як шахс дар худ як мақсаде дорад ки чун як анъана як пешрафт як бурдбориё нишон диҳад. мақсади ман ҳамчун сармураббии дастаи тобонони 18 сола чунин аст ки имрӯз ман машқи тамринро бо бонувон гузаронда истодам. дар ҷоми кафа натиҷаи беҳтарин нишон дода парчамбардори давлати миллат бошем, натиҷаи беҳтарин нишон диҳем.
من مولده شریفزاده از ناحیه ورزاب بار اول است که در مسابقه اشتراک میکنم و همه کلی مدران همه تاجیکستان را به همه روز فرارسی ایدشان تبریک گفته میخواهم که در زندگی به همین مقصدشان رسند. در ورزاب هم دسته هست؟ بله. دسته فوتبال. یا شما در دوشنبه مشق میکنید؟ نه در ناحیه ورزاب. در کدام مسابقه شما میکنید دسته ورزاب؟ در همین مسابقه جمهوریوی تا 15-17 ساله. دختران بسیار هستند که اینجا با فوتبال فرا گرفته شدن. بله. چی مقصد دارید شما فوتبال باز شدن یا خود در جوانی وقت رو خوش گذرانیدن و بعدتر به دیگر جا رفتن؟ نه میخواهم که فوتبال بازی رو خیلی دوست میدارم و میخواهم که در آینده پیشرفت کنم. Я хочу поздравить всех женщин, всех футболисток, вообще всех женщин мира с 8 марта. И также, мама, с 8 марта тебя. تشکر. برای شما چه دشواری هست در بازی فوتبال و چرا دسته بانوان خودمون در بازی های بین المللی اقدر خوب برآمد نمیکنند هرچند شما جای سوم رو گرفته اید؟ У нас в Таджикистане пока что такой менталитет. Не отпускают на сборы некоторых девочек. Из-за этого состав получается неравномерный. И также федерация, пожалуйста, больше сборов. Я хочу поздравить своего тренера Касымову Зебахоловну с 8 марта. Поздравляю вас с 8 марта, Зебахоловна. دوستان گرامی مونیسا دروازه‌بان هست که با دروازه دسته منتخب کدام کشور بود؟ افغانستان. افغانستان گل زده است. مونیسا برای شما فوتبال بازی کردن دشوار نیست؟ نه. خوب بازی ها بسیار میگذرن در خطلون برای بین دختران. بله. یعنی فوتبال باز خیلی بسیار است. بله. چون که من با دسته بانوان کم و میخورم برای همین امروز 8 مارت است ما اومدیم که شما رو تبریک کنیم مبارک شود روز دختران و شما مادرتون رو چگونه تبریک کردین هستید؟ فرارسی 8 مارت را به همه مدران جمهوری تاجیکستان و کل جهان تبریک گفتنیم شخصا از نام خودم به مادر جانم. خواهرتون هست؟ بله. اونها هم فوتبال باز میکنند؟ حال نه حال خورد است. آرزوی شما چی است؟ جام Африка را бридан. Я Мирзаева Карина, игрок женской национальной сборной, так и юношеской сборной. Хочу пожелать всех женщин и матерей с 8 марта, с Международным женским днем. А вот как вы принимаете, женщины играют в футбол, это очень трудно? Ну, уже мы в этой сфере привыкли, для нас это уже не трудно. Раньше было трудно, а сейчас уже нет. Без этого мы жить уже не можем. Не можете? Нет, Каждый день занимаетесь? конечно. Ваша команда? Зебунисо. Душа. Зебрисо, многократный чемпион Таджикистана. Вот утром 8 марта вы встаете, да, и что будете делать? Конечно, тренировка утром будет. Не праздник, не отвечаем 8 марта, у вас не отдых. Тренер обещал, что праздник устроит нам. Ман Исаqa бибиашама. بسیار هم خوب. شما از شهر کلوب هستید و فوتبال دختران در کلوب چگونه است؟ خیلی خوب است. چند دست از در کلوب؟ دو دسته. هر وقت بازی میکنید با هم؟ نه. چی شما رو به فوتبال آورد؟ پدرم. شوق و رغبت یا کی پدرتون؟ هم پدرم هم شوق و رغبت. تشکر. خوب چگونه مادرتون رو تبریک میکنید 8 مارت؟ بعد مادرم تنی صحت، عمر دراز و در زندگی موفقیت ها آرزومندم و خیلی دوستتون می‌دارم مادر جان. چند وقت باز در فوتبال هستید؟ 4 سال. در کدام دسته هستید؟ پنشهر. پنشهر جلال‌الدین بلخی. در جلال‌الدین بلخی چقدر دختران به فوتبال مشغول هستند؟ بسیار چند دسته دختران. هست؟ 4 دسته. هر هفته شما مشق میکنید و یا که همون وقتایی که بازی ها سر میشند و دسته ها به هم میبرند همون وقت؟ هر روز. هر روز. وقت میابد که کارهای خواجگی رو کنید؟ شخصی که چیزی دوست داشتهش رو یعنی کاری دوست داشتهش قطعی مشغول شود وقت میابد البته.
кафкаби барои шумо дар ҳақиқат офарин. хуб 8 март аст, идатон муборак шавад. киро табрик карданӣ ҳастед бештар? бештар занони тоҷик, модарон, ҳамаи апа ва хохаронро бо иди 8 март табрик мекунам. шер бигем ак. мааш марҳамат, шер бидунед. ҷаҳонсозу ҷаҳонорои эйзан, сутуни гунбази минои эйзан, на танҳо қалъаи дилҳои эйзан, ки ҳатто қалъаи дунёи эйзан. дуруст. хуб, аз кадом даст ҳастед? аз дастаи хатлон бисёр хуб. аз хатлон инҷо бисёр ҳастанд? ҳастанд 3 нафар. дар дастатон беҳтаринҳо шумоед ё ки боз ҳастанд ки метавонанд дар дастаи тоҷикистон бозӣ кунанд? бале ҳастанд. дар хатлон ду команда дорад, калоно ва то 17 сола ҳастанд. калоно хуб бозӣ мекунанд. бисёрашон аз мунтахаби забони даъват мешаванд. ташаккур. таманниёти шумо дар ин рӯз? аввал ба модари худам ин идашонро табрик мегӯям, баъд ба кулли занони тоҷикистон идашонро табрик мегӯям. ба ҳарчи агар душвор ҳам бошад, ҳам ба бононон ҳам ба ҷавону наврасон, ман худ дар пештар футболист гузашта будам. ин кор ба ман бисёр маъқул буд ва ба ягон вазминӣ, ба ягон пастию баландиҳои ин вазифа нигоҳ накарда ба худ удадор шудам, ин вазифаро ба худ гирифтам, ин кор карда истодам. хуб, ба ҳар нав бо мардон кор кардан осонтар аст ё бо занҳо дар футбол? хай ҳар як шахсият вобаста ба рафту равиши кори худ аст, ки бо ҳар ҷавононам наврасонам ба ҳар сину солам қинай кор кан. чунки мисол меян дар машқи тамрин меяд ҷавононе ки нав ба машқи тамрин меян, ӯро барои машқи тамрин тайёр кардан, барои мусобиқа тайёр кардан хеле заҳмати зиёд дар кор. бонувон ҳам чунин аст. ну барои ҳамаи сабр тоқат кан дар кор, хоҳе ки дар оянда ягон натиҷаи беҳтарин нишон диҳӣ, сабру тоқат карда мақши тамринҳои худро давом додан мегирӣ, дар оянда интизори натиҷаи беҳтарин мешавӣ. аз нуқтаи назари шумо имрӯз футболи тоҷикистон бонувонашро дар назар дорам, дар кадом сатҳ аст? ҳай на он қадар дар сатҳи баланд мисол аст ва ба ҳар ҳол нигоҳ накарда дастаи бонувони тоҷикистонам хеле пешрафт, аз оянда хеле пешрафт зиёд дорад. ин ҳама бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олист, ки мо дар чунин давлати озод зиндагӣ мекунем. ҳам бо писарон ҳам бо бонувон ҳар қадаре тонистем дар кушод машқи тамринҳои худро гузаронда ба мусобиқаи байналмилалӣ тайёрӣ мебинем. дар ин ҷо дӯстони гиромӣ, онҳоеро вохӯрам мумкин аст ки дар ҳайати дастаи асосии тоҷикистон, дастаи мунтахаб бозӣ мекунанд ва имрӯз дар назди ман истоданд. худро маърифӣ кунед. ман Саидова Сайёра, дарвозабони дастаи ҷумҳурии Тоҷикистон мебошам. аз ҷумла имрӯз маро дар тими миллии 18-солаи бонувон ба ҳайси дуюм мураббии қабул намуданд. албатта ман аз ин бисёр хурсанд ҳастам ва ман чӣ гуфтанӣ ҳастам, дар наздикӣ яъне 8 март рӯзи модарони Тоҷикистон мебошад ва ман гуфтанӣ ҳастам ки ҳамаи мардуми Тоҷикистонро, занҳои Тоҷикистонро ба омади 8 март табрик мегӯям ва ба ҳамаи онҳо тансиҳатӣ, хонаободӣ ва ҳамавақт дар бари фарзандони худ хушу хурсандона зиндагӣ намоянд. саломат бошед. чизи дигарро мепурсидам. дарвозабонҳои дастаи ҷавонони 18 сола ки имрӯз боз шумо мураббӣ шудед, онҳо чӣ гуна вай доранд, гӯем маҳорат доранд? дарвозабоне ки имрӯз дар тими 18-солаҳои Тоҷикистон даъват намудаем, албатта чӣ гуфтанӣ ҳастанд, дарвозабонҳои хуб ҳастанд, дар ҳадди аввал бонувони хуб ҳастанд ва ман ҳамаи бонувони ин дастаро низ ба рӯзи 8 март табрик мекунам ва чӣ гуфтанӣ ҳастам, Гулова Муниса хеле маҳораташ каме зиёдтар аст. албатта дар чандин мусобиқаҳои то 15 сола, 17 сола, 18 сола иштирок намудааст ва ҳамчун дар ҳайати тими национални онро тими миллӣ даъват намуданд. албатта ҳарчанд дар чандин мусобиқаҳо иштирок мекунӣ, албатта ин каме таҷрибаомӯзӣ зиёдтар мешавад. ҳоло онро мо мехоҳем ки дар ҳайати асосӣ, яъне дар дарвоза монем. албатта чӣ гӯям, умедвор ҳастам ки он ҳар ҳунару маҳорате ки дар худ дорад, албатта дастаи Тоҷикистонро ба пеш мебарад.
аз соли 2006 ҷоим дар Федератсия футболи Тоҷикистон ҳамчун духтури тими заминаи Тоҷикистон шуда фаъолият мекунам ва бисёри духтаронро низ дидам ва дар ин рӯзи модарон дар рӯзи 8 март ки дар тамоми мамлакати мо ҳамчун иди модаронро қайд мекунам. Тамоми модарон бонувони зебо, хоҳарон, апо ҳамаи онҳоро бо ин иди модарон таблиғ менамоям барояшон дар тарбияи фарзандон ки асоси тарбияи фарзанд ин модар мебошад. Саҳми модарон дар ин кор бузург аст. Ба ҳамаашон сабру таҳаммул, муваффақият мехоҳам, ба ҳамаашон саломатӣ мехоҳам. Бигзор ҳамеша зебо, ҷавон ва дуогӯи мо фарзандон бошанд. духтарони мо имрӯз то кадом дараҷа вазъи саломатиашон дуруст аст ки дар бозиҳои ҷоми кафа бозӣ мекунанд? вазъи саломатиашон хуб аст. онҳо ҳамашон витаминкунонии баданро мегиранд. ҳамаи он маводҳои доруворие ки лозим аст барои ёрии аввалӣ ва барои тамрину ба қувват гардонидани бадани онҳо, ҳамаи онҳоро Федератсия футболи Тоҷикистон муҳайё мекунад. мо аз ин ҷиҳат танқисӣ надорем ва фақат хоҳишу малакаи кории онҳо, малакаи варзишии онҳо дар кор аст ки мусобиқа ба пирӯзӣ ноил шавем. Барои чӣ ки он чизе ки аз тарафи мо, аз тарафи Федератсия футбол, аз тарафи устодон чизи коре ки лозим аст, ҳама онҳо ба дараҷаи аъло иҷро шуда истодааст. Фақат ако аз он тарафаш дар дасти духтаро, аз ҳунари онҳо вобаста аст ки чӣ хел Тоҷикистони моро муаррифӣ мекунанд дар арсаи ҷаҳон. имрӯз 8 март аст. барномаи мо маҳз дар ҳамин рӯз мебарояд. шумо ҳамин бонувоне ки дар зери тобиати шумо ҳастанд чӣ гуна табрик кардани ҳастед? умуман ба бонувон дар ин рӯз чӣ гуфтаин доред? ман шахсан аз номи худам, аз номи кулли дастаи бонувони ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳама занону модарони ҷумҳурии Тоҷикистон чунин гуфтанӣ дорам ки бигзор ҳама вақт дар болои дар хонаҳошон ҳамчун як афтоб нурафшонӣ кунанд, ҳама вақт дар як сатҳи баланди зиндагонӣ бошанд, ҳама вақт дар забони хоҳарону модарон ханда увайдо бошад. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи футболи осиёро ба анҷом мерасонем. тавре дидед, ин барномаи мо ба рӯзи 8 март рост омад ва мо тавонистем ки дар бораи ин боноҳое ки имрӯз шарафи Тоҷикистонро дар бозиҳои ҷоми кафа ҳимоя мекунанд ба шумо пешкаш кунем. оё мо ба мақсад расидем ё не? ин аз ҷониби шумо қазоват хоҳад шуд. мо бошем ба модарон, бонувон, ҳамаи онҳое ки ҳоло моро мебинанд мегӯем иди бонувону модарон муборак. Хайр то боздид. No shot, no gimmick, no gimme look. No plan, go get it, no giving up. No gas, get a mask like give it up. Gotta get it, gotta kill it like fill it up. No drop, no wait, no hold on.